дар Қирғизистон як модару писареро боздошт карданд ки ба гуфтаи мақомоти интизомӣ духтари хонаводаро барои таваллуди беникоҳ куштаанд. Жениш Аширбаев сухангӯи раёсати умури дохили шаҳриюш гуфт, ҳодиса моҳи июн рух додааст ва модару бародар духтаро баста ва ба дарё андохтанд. Ба қавли афсари қирғиз онҳо хостанд духтаро барои беҷогардӣ ҷазо бидиҳанд. ба қавли Жениш Аширбаев ҷасади духтаро 12 рӯз баъд аз дохили канал пайдо карданд. Ба қавли сухангӯи раёсати умури дохилӣ модар зимни бозпурсӣ гуфтааст ки духтараш бемории равонӣ дошт, вале тафтишот маълум кардааст ки духтар ҳеҷ гуна беморӣ надоштааст ва санади ҳам барои бемори равонӣ будани ӯ вуҷуд надорад. Рафиқонаш гуфтанд ки духтари сиҳат буд ва дар мактаб ҳам бо баҳои аъло таҳсил кардааст. худи хонавода ҳам аз назари молӣ таъмин будааст ва дар гузашта мушкилоте надоштааст. духтар бепадар бузург шудааст. ба бахши қирғизӣ радиозудӣ муяссар нашуд бо хешовандони духтар тамос бигиранд. қатли духтар бо дасти модару бародар барои беҷогардӣ ва беобрӯ кардани хонавода дар ҷомеаи Қирғизистон баҳси зиёдеро барангехт. Гулқақӣ Мамасалиева намояндаи созмони ҳуқуқи башари Интербили мегӯяд, қатли духтар ба дасти модару бародар нишондиҳандаи он аст ки дар ҷомеаи Қирғизистон ҳанӯз афкори иртиҷоӣ боқӣ мондааст ва бо духтар ҳамчун бо мол муносибат мешавад. Ба қавли ӯ барои роҳ надодан ба такрори чунин ҳодисаҳои мудҳиш мақомоти миллиса бояд аз наздик бо мардум ҳамкорӣ кунанду волояти қонунро бифаҳмонанд. Мақомоти миллиса мегӯянд ки дар Қирғизистон ҳодисаи қатли духтар барои таваллуди беникоҳ ва беобрӯ кардани хонавода то кунун дида нашуда буд. дар тамоми кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон таваллуди қабл аз никоҳи мусулмонӣ кори бисёр баде ба ҳисоб меравад. дар чунин ҳол муносибат ба духтар бисёр бад мешавад ва то ҳадде ки баъзан волидон аз фарзанди худ рӯ мегардонанд ва ё ба таъбири мардумӣ оқ мекунанд. барои фарзанди ӯ сифати бисёр бад ва манфӣ ба кор мебаранд.